Сом. Бо QR-коди Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо хеле осон, қулай ва бехатар. Ин вой ме? Во деренга бо эстар биё. Эстар биё. Инҷо биё ме инҷо ве? Эстар биё, войма накун, эстар биё. Мана зада гузаштни вай? Э, чо мекунӣ? Ина қаб бебор. Э, дар кор не. Ина қаб бебор, гапа мӯл накун, ина гир. Ҳаб, рафтем. Ина ҳам гир, рав. Ба унҷа рафтист. Рав, гапа мӯл накун. Мана мезанад. О, ҳарду ту зада гузаштӣ ман ба? А, мо Че мегӯӣ? Че гапата? Ба гӯш кун, дукасаки зада лах-лахата меброрем. Пулата, кошелёкта, телефонта кишта мегирем. Давай. Ту ба пул даркор ме? Те инҷа, а. Кошелёк даркор ме? А. Телефон даркор ме? Даркор те. Ҳа, дасти беюшкан ба сумка бар. Рав. Э, гирон рафтӣ. А, рав. Э, чу вай қабул Рафтем, гирем боша. Дия гурез! Гурез теста! Хайрат, халос кардам. Қариб катар мехӯрдам. Ҳол телефон мекунам, худам рафта мегирам.